ма гражданини Россия ҳастам. Мара ба маҷбурӣ хизмати ҳарбии Тоҷикистон мебарад. Ай-бай, дар темаи хизмат баҳс кардан. Просто медрои отписаться мекунӣ. Шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон. Зан ай хидам 20 сол калонай. Гуфтаестай ки ай блогериш ягон сум намегира. Ма гап надорум, инам хеле одамоеда ки бо фаҳман. Барои нест кардани ҳама намуди дардҳо, ширкати Шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. Суроға, шаҳри Москва. Инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба Шифофармо муроҷиат кунед. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. Нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дар канал ҳатман обуна шидана фаромӯш накунед. Як ахбороти нав баҳри нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. Муҳоҷирони соҳиби тахассус метавонанд дар Федератсияи Россия иҷозаи иқомати бемуҳлат гиранд. Думаи давлатии Федератсияи Россия лоиҳаи қонун дар бораи додани иҷозаи иқомати бемуҳлат ба хориҷиёни соҳиби тахассус ва узви хонаводаи онҳоро қабул кардааст. Мушаххас шудааст, хориҷоне ки дар Федератсияи Россия ба ҳайси мутахассисӣ ва на камтар аз 2 сол кор мекунанд ва агар корфармоии онҳо тамоми ҳисобҳои андози заруриро анҷом диҳад, метавонад иҷозатномаи иқомат ба даст орад, менависанд дар хабарномаи РИА Новости. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Раҷабов нависондай: акаҷон ҳози вазъияти аблава чӣ хелай аэропорта ғам додестанд, меган ростсай мо метавонем бирем Тоҷикистон ё ки не? Пешакӣ раҳмат барои ҷавоб. Айни ҳол даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиай бародар. Рузиев нависондай: салом алейкум акаи Сормон, савол дорум. Ма гражданини Россия ҳастам. Мара ба маҷбурӣ хизмати ҳарбии Тоҷикистон мебаранд или не? Ма вибр дорам, агар биқапан бугум дар Россия хизмат карданим. Чӣ хел мешава ҳами? Агар ки танҳо шаҳрвандии Россияро доштагӣ бошӣ, ты дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавӣ. Вале агар двойное гражданство дошта бошӣ, дар ҳоле ки дар Россия хизмат кардагӣ набошӣ, метавонанд ки дар Тоҷикистон ба хизмат даъватат кунанд. Шерзод нависондай: салом бародар, чӣ хел ба Тоҷикистон письмо или доверенность рӯй кунем арзонтар? Фикр мекунам ба воситаи почта рӯй кунем арзонтар ва бо роҳи осонтарай. Раҷамон нависондай: салом акаи Сормон, ман дар Русия ҳастам. Ман як кӯдаки 2 сола дорам. Ягон каси дигар метавонад ӯро биёрад? Илтимос саволи маро ҷавоб диҳед. Бале, агар ки шумо доверенность равон кунед ба номи ягон кас, ана ҳамон шахсият метавонад ки фарзанди шуморо ҳамроҳ гирифта бибарад. Одинаев нависондай: салом алейкум, ай Тоҷикистон самолёт кай мепарад? Самолёти чиро дар назар дорӣ бародар? Агар ки Хитоя дар назар дошта бошӣ, ай рӯзи 23 парвозош барқарор мешавад. Як кас нависондай ки чӣ хел кунем ки наворҳои шумо да ман наояд? Ман намехоҳам шуморо тамошо кунам. Просто медрои отписаться мекунӣ, инам қадар кор. Касе ки намехоҳад тамошо кардан, ба ҳаматон илтимос ва хотиррасон мекунам ки аз сухани бад нависондан, хитона гунаҳгор кардан, просто ай канали ма отписаться кунед. Ма зори тамошокунӣ баъзеи шуморо мондагӣ нестам. Сабур нависондай: раҳмат, ноболиғе ки 1 моҳ то ба 18 мондагианд, ҳаққи повестка давати ҳарбӣ доданаш мумкинай? Шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон то 18 сола нашава ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад, чунки дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие ки сину соли даъватшавӣ ба хизмат аз 18 солагӣ мебошад. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва, бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Таҷик ТВ нависондай: раҳмат акаи Сормон, шумо чӣ хел хушхабарҳоро ба мардум мерасонед. Худо шуморо нигаҳбон бошад. ҳазор раҳмати калом бародари азиз. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад ҳамеша. Аюбҷонова нависондай: салом, дар бораи рекламатон мепурсам. Барои рехтани мӯи сар чӣ гуна таблетка ҳаст? хоҳиш мекунам рақамҳое ки ҳаст ҳамуҷа муроҷиат кунед, занг занед, худшон ба шумо информатсия метиҳам. Саидов нависондай: салом алейкум акаҷон, ма ай Россия ЗАГС карданиям барои гражданство, леки ин зан ай хидам 20 сол калонай. Ман метавонам документома барои гражданство падават кунам. Илтимос ҷавоб диҳед, ждат мекунам. Бародари азиз, яке аз қонунҳое ки
барои ана ҳамин гуна ашхосон тааллуқ дора президенти Федератсияи Россия ба имзо расонидагиай, яъне ки фиктивни брак дар Федератсияи Россия и мумкин нестай. Проверка мекунанд, дар ҳоле ки дастгир кардан боз мушкили болои сари хитон меояд. Беха нависондай, охи барои ма нависондай ки просто вот бери и мотаться кун, ҳамун ҷои рекламаша. Тебе так трудно, что ли? Я кино или клипака метони гузаронида. И мардакам бифаҳмем бародаро. Гуфтаи ки ай блогериш ягон сум намегира. Хай охир шояд ягон наф уш бираса ҳамун рекламаша. Шояд ҳамун реклама ягон копейк метияна ма вутида грубо говоря да ҳамун сум ягон новости мегира ягон ҷо. Ва ғайра илтимос бачаҳо ита накунен охи. Инаи мардака лич нама ай зарарашда зиёдтар фоидаша мебинам. Ит мегӯй 18-20 бор нависай ҷавоб надод. Ут мегӯй бо як камбудии дигаша. Неужели ҳамин бачара ай зарарашда фоидаш нисбати мардам бисёртар нест? Ман намедонам дар ҳамин комментария чӣ хел фикри худма баён кунам. Неки ҳамин қадар гуфтанем ки ман гап надорам, инам хеле одамоида ки бофаҳман, боақлан ва босаводанд. ҳазор раҳмати калом барои фикри худ баён кардан ва ман фикр мекунам ки ҳастанд нафарое ки ҳамин фикр доранд, мақсад ба ҳамин фикр розиянд, лекин одамое ки суханҳои қабеҳ мегану моро барои рекламаҳо дашнов мекунанд, дигар чизҳо, ман фикр мекунам ки камакак ақл намерасашон. боварӣ дорам ки ягонтаи ҳамун нафаро наметавона биёяд 10 минут ақаллан дар пеши камера гап бизана, ягон чира бифаҳмонад. Як каси дигар нависондаи салом алейкум акаи Сорбон, илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. Ака ман ҳамин 29 июн 27 буд кардам, ба 28 медурам. Мара хизмат мебаранд, ман соли 1995. Ака ҷавоб диҳед, илтимос 27 ки буд карда бошӣ аз даъваткунӣ ба хизмат озодӣ бародар. Алишер нависондаи и қонуни урусо ҳам бисёр будай. Яъне ки тағйирот ва иловаҳо дар ҳама давлат, дар ҳама кодексҳош ҳар моҳ мисол ё ки 2 моҳ пас ворид карда мешавад. Ба ҳамин хотир ин чиза ба назар бигирен. махсус чизе ки ба тоҷико тааллуқ дора, ман кӯшиш мекунам ҳамура сари вақт сода карда ба шумо бифаҳмонам. Як каси дигар нависондаи ака вақти падар дар қайди ҳаёт боша, фарзандша сардори оила куна, ба хизмат мебаранд фарзандша. Документально ки фарзанд сардори оила гузаштагӣ боша, ай хизмат озод мебоша. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунам ва то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, то ҳадди имкон хела саволҳоро ҷавоб додем.